Ассалому алайкум, ман Хаджибаева Зарина. Имрӯз дарси навбатии мо ҳангоми сёмка кардани видео чӣ ки мо медонем размери видеои калон, бинобар он чӣ гуна размери видеое ки мо снимат кардем хурд кунем. Барои ин манин приложение Panda ҳаст. Panda мана чӣ ки дар инҷо достед ҳангоми дохил шудан ба ин приложение ҳамин он видеое ки шумо доред мебарояд. Мана чӣ ки дар инҷо дидостед охирин видео мана 176 мана мегабайт ки масалан ҳангоми ба YouTube канал загрузка додан вақте ки шумо интернети кам доред ин хело ҳам мушкил мебошад. Бояд ки шумо мегабайти ҳамин видеоро кам кунед, леки качествои он бояд ки качествоаш нағз бошад, лекин мегабайташ кам шавад. Ин дар оянда вақте ки ба YouTube канали шумо медароянд одамо барои тамошо карданашон қулай мешавад. Барои ин чӣ мекунем? Мана боз назад медиҳем. Мана видео ба худ лозимаро пахш мекунем. Масалан ман инро пахш мекунам. Баъд нуқтаи далеро пахш мекунед. ҳангоми пахш карда мана чӣ ки дар инҷо нишон дода шудааст, якта видео размераш 176 мегабайт ва барои дарозиаш манин намуд дорад мана 64 ба 1920. бояд ки инро мо ба ҳамин формат гардонем ки мо тавонем дар оянда ба YouTube канал, масалан ба WhatsApp, ба касе ки ин видео лозим аст ба осонӣ фиристонем ки он мегабайти кам дошта бошад. Барои ин мана ду вариант аст. Метавонед 1024 ба 2276 размер гиред агар видеотон кам бошад. Агар размери масалан инчунин аз ҳама зиёд бошад ҳамин вариант беҳтар, метавонед инчунин 1200 ба 2666 агар худи мегабайташ допустим манин 56 агар мегабайт мебуд ман ҳозир размери 1200 ба 2666 мегирифтам. ҳисоби он ки дар инҷо 176 мегабайт аст, ман размери 1024 ба 2276 ро мегирам. Сабаб дар он аст ки худи размери видео калон аст. ҳангоми конвертатсия яъне размерашро хурд кардан агар шумо варианти калона гиред разници зиёд намедиҳад ва инчунин мешавад ки худи приложение ҳам конвертатсияро ба охир нарасонад. баъд нуқтаи жать пахш мекунем. ҳангоми манин пахш кардан манин чунин намуд акно мебарояд. чӣ ки достед ман пандаи хуширо чи дар инҷо мана панда сжимает файл гуфта процентки нишон медиҳад. ҳангоми мана видеои шумо полностью конвертатсия мешавад, аз размери калон ба хурд мегузарад, яъне 100% бояд ки шавад, шумо баъд метавонед размери ва видеои худро аллакай ба осонӣ ба дигар масалан ба YouTube канал, ба WhatsApp, ба мессенҷерҳо равона кунед. хайр, то буздид. Агар ба шумо ин видео маъқул шуда бошад албатта лайк гузоред ва ба ин канал албатта подписка шавед. ба ҳама рӯзи хуш.